як зани тоҷики шавҳараш аз рӯи дигар маълумотҳо бародараш шаҳрванди русияро дорад, яъне ки паспорти русӣ дорад, ба артиши Русия гусел карда истодааст. Хотиррасон мекунем, ки дар Русия худи ҳозир мобилизатсия рафта истодааст, гуфта хабар медиҳад Парвиз ТВ. Худ дӯстони азиз, шумо дар бораи Парвиз ТВ маълумот доред? дӯстони азиз, як бародари муҳоҷирмон бо номи Юлдошев Имомалӣ Тағоевич, соли таваллудаш 1998, ҳуҷҷат, патент, регистратсия ва паспорти худашро дар Москав гум кардагӣ аст. касоне ки агар маълумот доранд, ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. иншоаллоҳ ба ҳамон шахсиятҳое ки паспортро меёбанд ба мо хабар медиҳанд, мукофот пулӣ то 10,000 рубл дода мешавад. дӯстони азиз, ҳаракат кунед то ин ки ҳамин бародармон паспорти худша биёвад. дастгирии шумо, бурдбории кори ин бародари муҳоҷир. аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. чаро ин қадар дашномҳо, чаро ин қадар ҳақоратҳо? охир бародарои азиз, мо ягон сухани қабеҳ нагуфтем, мо даъват ба ҷанг накардем, мо даъват ба сулҳу субот мекунем. ман дар бораи мобилизатсия суҳбат кардам. чаро шумо то охир хуб гӯш намекунеду баъдан дашномҳои қабеҳ мекунед? зиёда аз 150,000 одам ва бисёри онҳо хуб фаҳмиданд, аммо 100 нафаре ки моро диданд суханҳои қабеҳ мегӯед. ба хотири чӣ? охир мо дар бораи мобилизатсия суҳбат кардем, гуфтем ки касоне ки шаҳрванди Русия ҳастанд, яъне ки паспорти русӣ доранд, на ғарибоне ки ба коркунӣ омаданду онҳоро ба ҷанг равад. мо дар бораи мобилизатсия гуфтем, на дар бораи ҷанг барои Украина. наворе ки шумо дидед, ин ҳам яке аз бародарои мо шумо буданд, яке аз бародарои мо шумо буданд. ин қадар ҷангу ҷанҷол, ин қадар суханҳои қабеҳ баҳри чист? мобилизатсия онест ки ҳар шахсияте аз кадом давлат набошад, вақте шиносномаи русӣ, паспорти русӣ дорад, онро ҳатман агар хизмат карда бошад ба ҷанг мебаранд. хизмат накарда бошанд, ба хизмат даъват мекунанд. даъват ба хизмат шуда бошад сину солаш. ва ҳар шахсе ки мегӯянд то сини 60 солагӣ агар паспорти русӣ дошта бошад, онро даъват ба мобилизатсия мекунанд. мо дар бораи мобилизатсия суҳбат кардем, на дар бораи ҷангу ҷанҷол Россия ва Украина. аз ҳамаи шумо хоҳишам ин аст ки хуб гӯш кунед, баъдан фикрҳоятонро нависед. беҳудаву баҳуда таъхир накунед, ҳақорату дашном накунед. худованд кулли ғарибонро дар паноҳи худ нигаҳ бидорад. мо ҳамеша дуогӯи ғарибоне ҳастем ки дар ғарибӣ азоб мекашанд, муҳоҷир ҳастанд. ва кулли тоҷиконе ки дар кадом давлате набошанд, аллоҳ ёру мададгори онҳову ва тоҷикистони азизи мо ҳамеша сулҳу субот пай дар пай бимонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.